давоми хониши бадеӣ романи мавҷи муқтадир. раъду барқе ки шабона сар шуд, борони шиддатноке овард. жола чунон рехт ки гӯё аз осмон дар сатилҳо об мерехта бошанд. раъд ба ҳадде даҳшатангез меғурид ки ба тасаввур гулӯлаҳои аз сурбсохтаи азамат ба сангҳои кӯҳ зада ба поён ғалтон меомаданд. пулот дар хоб хаёл мекард ки вай гулдуроси тӯбҳоро мешунавад. аз ҷой бархоста ба ҳамлаю ҳуҷум гузаштанӣ зур мезад. аммо ҷуссаи вазнинашро бардошта натавониста, аз сустию беҳолӣ дар хобаш оҳу уҳкунон нафас мегирифт. саҳарӣ борон боз монд. абрҳои ғавси гумбади осмон пароканда шуданду аз равзанаи он мисоли обе ки дар ғотро афтонида ба ғояти зурӣ шавастзанон ҷорӣ мешавад, офтоб ба нуррезӣ сар кард. аз кӯчаҳои бахмалқишлоқ обҳои лойқа бо шавшӯв зангулазанон ҷорӣ мешуданд. борони сели шабона деворҳои кӯҳна, молхонаҳо, айвонҳои хасу хошок ва ҳезумхонаҳоро вайрон карда, таҳкурсии хонаҳои поқзадаеро шуста рафта буд. аз бомҳо борон чакида гузашта, дар фарши баъзе хонаҳо кӯлмак пайдо шуда буданд. дар замони ҷанг деҳқонон барои таъмири иморатҳои худ вақт намеёфтанд. аксарияти иморатҳои қишлоқ фарсуда ба ин гуна боронҳо дошт намедоданд. бошандагони бахмалқишлоқ домани куртаҳо ва ҷомаҳои худро боло карда, аз ҷӯйчаҳои обҳои борон ҷаҳида баллой нағодида гузашта ба сӯи клуби колхоз мешитобиданд. ин бинои пастаги дарозрӯяи сафедкарда бештар ба сарои залаш калоне монандӣ дошт, ки аз байнаш бо сутунҳои кӯҳнаи чӯбин ҷудо шудааст. аз ду тарафи сутунҳо харакҳои чӯбин гузошта буданд. дар берун офтоб даруни зал торик, ягон намуде надошт. саҳнаро фақат як сурати Ленин зеб медод, ки ӯ шапкаашро фушурда нутқ эрон мекард ва инчунин шиёре навишта шуда буд: ҳама чиз барои фронт, ҳама чиз барои ғалаба. дар мобайни саҳна мизи хурди матои сурх густаронида меистод. пулот ба клуб вақте омад, ки ҳама ҷамъ шуда нишаста буданд. дар паси мизи президиум Турахонов, раиси совети қишлоқ, раиси колхоз ва Анвар менишастанд. анвар дар сари миз нишаста гап мезад. вай ҳар замон ба як варақ коғази дар наздаш хобида нигоҳ мекарда, боз суханашро давом медод. дар пеши вай муроҷиатномаи бинокорони ғалабагез ба ҳамаи меҳнаткашони Узбекистон мехобид. анвар бо як маром овозашро баланд накарда, бо эътимод ва самимият гап мезад. Турахонов ба ӯ бо ғурури писхандомез нигоҳ карда, аз дил мегузаронид, ки агар ҳозир худаш ба минбар мебаромад, бо овози баланд бо ҳаяҷон сухан гуфта, клубро ба ларза медаровард. шумо рафиқони азиз, эҳтимол мактуби бинокорони ғалабагезро аз газетаҳо хондаед ё ба воситаи радио шунидаед. онҳо чӣ навиштаанд, дар ёд доштагистед. анвар аз муроҷиатнома иқтибосе овард. дӯстони азиз, мо барои электронидани республикаамон ҳаракати умумихалқӣ сар кардем. кӣ аз ин кор дар канор истода метавонад? фақат ба мо бегонагон, онҳое ки халқи худ, ватани худро дӯст намедоранд, фақат тарсуҳо ва гурезаҳо аз ин кор дар канор монда метавонанду халос. вай боз як иқтибос овард. ҳар якеи мо бо меҳнати фидокоронаи худ чунон ҳуқуқе пайдо кунем, ки баъди анҷоми сохтмон ба дӯстон, рафиқонамон гуфта тавонем: ман ҳам дар мудофиаи ватан иштирок карда тавонистам, истгоҳи барқии обӣ сохтам. оре, рафиқон, бинокорони ғалабагез солдатҳои ҷонфидои майдони меҳнат мебошанд. аз ҳаяҷон дарду бари рӯи Пулот сурхӣ дамид. вай
дар дили худ такрор мекард: бинокор ҳам монанди солдат ҳамон ҷанговар аст. бинокорон шуморо ба ёрӣ даъват мекунанд. Суханашро давом дод Анвар. ғалабагез бо усули ҳашари халқӣ сохта мешавад. лабони Пулод беихтиёр ҷунбиданд. оре, дар фронт будагӣ барем. аз тирезаи болоӣ ба дохили клуб тасмаи нури бо чанг омехтаи офтоб мефаромад. зал гарм шуда буд. Анвар дам ба дам рӯи арақшорашро пок мекард. шояд баъзе касон хаёл кунанд ҳозир ҷанг давом дорад. мо дар зери шиёри ҳама чиз барои фронт кор мекунем. дар он ҷо сохтмонро сар карданд. ин ба фронт чӣ алоқа дорад? дониста монед ки рафиқон, ин сохтмон бевосита ҳам ба ҷанг ва ҳам ба ояндаи Узбекистон алоқа дорад. дар мактуб дар ин бора нағз гуфта шудааст: республикаи мо индустронида мешавад. вақтҳои охир дар мо чӣ қадар заводҳо, фабрикаҳо ба кор даромаданд. саноатамонро бо қувваи электра пурра таъмин намоем. ана дар ҳамон сурат мо аз уҳдаи ин вазифа баромада метавонем. одам ҳам бо тамоми қуввааш ҳамон вақт кор карда метавонад, ки агар дар рагҳои хуни ӯ ғайрати ҷавонӣ ҷӯш мезада бошад. оё ин гап рост не? анвари табиатан беқарор аз ин суханони худ ба ҳаяҷон омад ва аз ҷой бархоста гапашро давом дод. вай бо чунон эҳсосот гап мезад ва гоҳо рӯяшро ва зери манаҳашро бо рӯймолчааш пок мекард. аз афташ ҳиҷолат мекашид, ки ҳамон рӯз ба риштарошӣ вақт наёфта буд. дӯстони азиз, шумо тасаввур кунед, ки баъди ҷанг вақте ки ба ҳар як шаҳру деҳаҳоямон симҳои электрӣ кашида мешаванд, бо қувваи онҳо даҳҳо заводҳо ба кор медароянд. биёбонҳоро ба ободу маъмур шудан ёрӣ мерасонанд. хонаҳоямонро чароғон мегардонанд. оё акнун шумо фаҳмидед зудтар анҷом додани сохтмони ғалабагез барои чӣ ин қадар муҳим аст? анвар дар гӯшаи саҳна истода ба чеҳраҳои арақкарда ва ҷиддии одамон нигоҳ мекард. онҳо ӯро бо диққат гӯш мекарданд. ҳамаашон дӯстон, бародарон ва хоҳарони ӯ буданд. охир вай дар фронт барои ҳамаи ин нишастагон, мардон, занон ва наврасоне, ки аз сину солашон пештар калон шудаанд, хун рехта буд. акнун ки бо ҳамаи инҳо якҷоя кор ва зиндагӣ мекунад, душвориҳоеро ки рӯй доданашон мумкин аст, рӯи рост бигӯяд. дӯстон, муҳлати сохтмон кӯтоҳ, шароити кор вазнин. ба ғалабагез аз он меҳнате, ки барои сохтмони канали калони Фарғона сарф шуда буд, камтар меҳнат сарф намешавад. пештар дар замони осоишта мебуд ба анҷоми кори ин сохтмон ҳатто бо қувваи мошинаҳо бошад ҳам камаш 10 сол мерафт. аммо ҳоло замони ҷанг аст. бинобар он бо ғайрат ва ҳиммат кор карда онро ҳар чӣ зудтар сохтан лозим меояд. бояд иқрор шавам, ки арақи ҷабинамон хуб мерезад. мана бинокорон дар муроҷиатномаашон навиштаанд. давом дод Анвар. дар ин рӯзҳои ҷанги шадидноки армияи сурх бар зидди фашистони ваҳшӣ, фарзандон ва бародарони мо дар зери борони тир, дар зери пораҳои снаряд ва бомбаҳо байрақи ғалабаоварро боло бардошта ба душман ҳамла мекунанд. онҳо дар мубориза барои кори халқ ҷони худро дареғ намедоранд. оё мо дар ин ҷо дар ақибгоҳ аз душвориҳо тарсида, монеаҳоро бартараф карда натавониста ақибнишинӣ кунем? Не, рафиқон, наметавонем. ҳар қадар ки мо дар ин ҷо дар ақибгоҳ арақи ҷабин бирезем ҳам, ҳар қадар ки маҳрумият ва мусибат аз сар гузаронем ҳам, бо вуҷуди ин дар назди солдатҳо, ҷанговаронамон қарздор мемонем. модоме ки ҳамин тавр будааст, мо дар сохтмонҳо бояд виҷдонан, бо ғайрат ва садоқатмандона кор кунем.
қарзи меҳнатпарастии худро дар назди ватан бо шарафона иҷро созем. дар дили пулод ҳам суханони зерин супориши ватанро ба ҷо меоварем. оре ту дар назди ватан қарздор ҳастӣ, дар назди падарат дӯстонат қарздор ҳастӣ, акси садо пайдо карданд. анвар баъди аз муроҷиатнома хондани он ҷумлаҳо боз суханашро давом дод. албатта ба ҳамаи шумоён нисбат ба онҳое ки ба ғалабагес аввалин шуда рафта буданд он қадар ҳам душвор намешавад. онҳо низ деҳқонони оддӣ ҳастанд, қаҳрамонони ҳақиқӣ ҳастанд ки аз онҳо ибрат гирифтан лозим меояд. ҳамин тавр вай дар бораи душвориҳои рӯзҳои аввали кори сохтмон ҳар чӣ шунида буд ба мардуми бахмалқишлоқ нақл кард. сохтмони ғалабагес феврали соли 1943 оғоз ёфт. мардуми меҳнаткаши республика дар асоси муроҷиатномаи Комитети марказии партияи коммунистии Узбекистон ба майдони сохтмон ки дар байни Катасой ва харсангҳои қадимаи Мунуғил доман паҳн карда буд, равона шуданд. оммаи асосии деҳқонон ки онҳоро колхозҳо барои сохтмони ғалабагес ҷудо карда буданд, қад-қади канал то ба сӯи ҷойи бинои ояндаи ГЕС ки сохтмони он низ давом дошт, ҷой гирифта буданд. ҳар як район минтақаи корҳои заминӣ, прорабҳои худӣ, мудирони хоҷагӣ, ҳатто ошпазҳои худро доштанд. хӯрокворӣ барои бинокорӣ аз колхозҳои худашон оварда мешуд. он сол чунон зимистони сахти қаҳратон омада буд ки боди шиддатноки он бо тӯфонҳои барфомехтааш мағз андар мағзи устухони одам таъсир мекард. рӯйҳоро месӯзонид. деҳқонон мувофиқи бозёфти худ либос пӯшида буданд ва дар минтақаи каналковӣ на ҳамаи онҳо дергоҳ ба кор тоб оварда метавонистанд. баъзеашон аз сардии ҳаво надоштани либоси гарм ва хӯрокворӣ дар ними роҳ хунук хӯрда мемонданд. ҳазорҳо бинокороне ки дар қад-қади канали оянда дар сохтмони сарбанд ва пойдевори ГЕС кор мекарданд, мебоист пеш аз ҳама фикри ҷойи истиқоматро кунанд. бинобар он ҳамин ки ба минтақаи ҷойи кор расида омаданд ба кофтани заминканҳо шурӯъ намуданд. ин ҳам кори осон набуд. белҳо ба замини яхбаста фурӯ намедаромаданд. аз сардии ҳаво дастҳо карахт мешуданд. чеҳраи одамон сурх шуда гӯё вараҳ мекард. бо вуҷуди ин дар ҳар минтақаи кор гӯё як шаҳри зеризаминӣ ба вуҷуд меомад. ин кулбаҳои зеризаминиро як нав барои зистан мувофиқ мекарданд. аммо масолиҳи бинокорӣ аз ҷумла чӯбу тахта дару даричаҳо намерасиданд. деҳқонон ҳезумро аз ҷазираи байни дарё меоварданд ки он ҷо ҷангалзори начандон калон ва наистоне воқеъ буд. баъзе аз одамон хонаҳои кӯҳнаи мардуми маҳаллиро банд мекарданд. дар атроф қашшоқӣ ҳукм меронд. ба ивази 4-5 нон хонаи гилини болои андовидаро харидан ҳам мумкин буд. ин гуна хонаҳои фарсударо афтонида чӯбҳоро барои заминкан истифода мебурданд. дар аввалҳои кори сохтмон таъминот низ бад буда, ба расонида овардани хӯрокворӣ носозии обу ҳаво монеъ мешуд. колхозҳо низ бой набуданд. ҳама азоб мекашид. бори гарони бесару сомонии ҷангро ҳама бо тамоми ҳастии худ ҳис мекард. қароргоҳи сардори аввалини сохтмон ғори байни харсангҳо буд. одамон аз ҳар ҷиҳат душворӣ мекашиданд. ба сохтмон ба миқдори кам мошина ва механизмҳо оварда мешуданд. корҳо асосан дастӣ иҷро мегардиданд. каналҳоро бо белҳои оҳанин ва каланд мекофтанд. хокро ба ҷуволҳо андохта дар қуттиҳои ба пушт басташуда
дар замбарғалтакҳо кашонида мебароварданд. душвориҳо тоқатнопазир аз андоза берун буданд, аммо одамон ақибнишинӣ намекарданд. онҳо ба солдатҳое шабоҳат доштанд, ки ба муқобили ҷанг барои хушбахтии кишвари худ зидди қувваҳои ногувори табиат меҷангиданд. вақте ки бинокорон ҳамчун ҷанговарон дар мавқеи асосии ҷангӣ дар замине мустаҳкам ҷойгир шуданд, ки дар он канал кофта мешуд, онҳо ба митинги тантанавӣ ҳозир омаданд ва ин митинг ба муносибати оғози сохтмон ташкил ёфта буд. одамон китф ба китф ҷафз шуда меистоданд ва бо ҳарорати бадани худ якдигарро гарм мекарданд. дар болои одамон бухори сардшудаи нафаси онҳо ҳалқавор печида буд. самолиёте болҳои худро афшонида қад-қади ҳар минтақаи кор аз сари одамон паст парида гузашт. дар ҳавои сард ҳамчун селаи кабутарони сафедбол варақҳои муроҷиатнома ба халқ оҳиста чархзанон мефаромаданд. деҳқонон муроҷиатномаро хонда дар бағал ҷо мекарданд, ки гӯё онро бо ҳарорати дил гарм мекарда бошанд. баъди митинг ҳам ҳама чун як тан каланд ва белҳоро ба даст гирифта 100 000 каланду бел бо як зарбаи сахту аҳлона ба замини чун санг сахту мазбут фурӯ даромаданд. корнамоӣ ҳамин тавр оғоз ёфта буд. суруди ҳашари халқиро бо ҳамин оҳанг навохта буданд. анвар ҳикояти худро анҷом дода варақи охирини муроҷиатномаро хонд. ба ангуштарини тиллоӣ нигини алмосӣ ҳар қадар ки зебад ба оғӯши тиллогини ӯзбекистон чароғҳои нурафшони электрикӣ ҳамон қадар шукуфонӣ меоваранд. падарон, модарон, занон ва духтарон, хоҳарон ва навҷавонони муҳтарам, мову шумо якчанд моҳ пеш ба ҷанговарони ӯзбек муроҷиат ва онҳоро даъват карда будем, ки душманро беамон кӯбанд. мо навишта будем, тарсуе ки майдони ҷангро монда меравад, ҳақ надорад баргашта омада дарвозаи хонаи худро кӯбад. ӯро тамоман халқ лаънат мехонад. ин фармоиши моро иҷро карда, падарҳо, шавҳарҳо, бародарон ва фарзандонамон дар ҳамаи ҷабҳаҳои ҷанги ватанӣ мӯъҷизаҳои қаҳрамонӣ нишон медиҳанд. аммо мо рафиқон, ҳамон қисми мактубро ҳам фаромӯш накунем, ки худамон барои дар ақибгоҳ фидокорона меҳнат кардан қавл дода будем. фақат онҳое ки қувваи худро дареғ надошта кор мекунанд, ҷанговарони баъди комилан мағлуб шудани фашистон ба хонаашон баргаштаро ҳуқуқи пурраи ба оғӯш гирифтан доранд ва ба ин шараф сазоворанд. халқи азизи меҳнатдӯстам, ту қудрату тавоноии худро дар меҳнати коллективонаи саҳроҳои пахта, дар сохтмони обанбору каналҳо озмуда дидаӣ. ба ту ва қаҳрамониҳои ту тамоми одамони советӣ мафтун шудаанд. акнун дарёи сирро ҳам ба иродаи худ тобеъ гардонида, оби онро ба роҳи нав ҷорӣ шудан маҷбур месозем. бигузор оби дарё заминамонро саросар шукуфон кунад ва ту бори дигар қувваю устувории худро нишон дода, шоистаи таҳсину офарини бародаронот бишнав. анвар варақаи муроҷиатномаро ба рӯи миз гузошта нишаст. баъд хастаҳолона хандида арақи пешонаашро пок карду шӯхиомез гуфт: ба виҷдонам қасам, ки то ба шумо гапамро фаҳмондан хуб арақ рехтам. дар зал будагон хайрхоҳона хандиданд. пиракиҳои ришу мӯйҳояшон сафед бо қаноатмандӣ чашмҳояшонро маккорона нимпӯш карда ба Анвар менигаристанд. маърузаи ӯ ба онҳо маъқул афтода буд. шумо ҳозир ба саҳро меравед, дар ин ҷо мо ба шумо дар бораи чӣ гап задем фаромӯш накунед. акнун рафиқ Турахонов рӯйхатро мехонад, ки
аз байни шумо киҳо бояд ба кори сохтмон раванд? Ин кас дар сохтмони Ғалабагез вакили райком таъин шудаанд. дар ин ҷои сухани Анвар Турахонов каломгирона ишорате кард ва бо ин гӯё ба ӯ иҷоза дод, ки дар бораи ӯ гап занад. Турахонов ҳамроҳи шумо мераванд, гуфт Анвар суханашро ҷамъбаст карда. худат чӣ, меравӣ ё не? Фарёд зад аз ҷои нишастаи худ зане. аз ростӣ ба гап усто будаӣ, додарам? нарафта чӣ кор мекунам? Меравам албатта. агар намерафтам, шуморо ҳам тарғиб намекардам. аз ин кор шарм медоштам. касе ки дар ҷанг солдатҳоро ба ҳуҷум ташвиқ мекунад, худаш аввалин шуда меравад. ин ҷо ҳам фронт, лекин фронти меҳнат. бинокорон чӣ навиштаанд, магар худатон нашунидед? чеҳраи вай аз табассуми содалавҳона чун гул шукуфт. умуман гӯям, ману шумо боз чандин карат вомехӯрем. пулот, ки ба клуб аз ҳама дер омада буд, боз ба ҳеҷ кас нафаҳмонида аз ҳама пештар баромада рафт. вай аз канори роҳ оҳиста қадамзанон мерафту аз байни одамон Турахоновро меҷуст. агарчи вай бо Турахонов дучор шуданашро он қадар ҳам намефаронид, дигар илоҷе ҳам надошт. Турахонов, ки ба сохтмон сафарбаршудагон роҳбар таъин шудааст, маълум, ки ба рӯйхат гирифтан ва ё нагирифтани Пулот низ дар ихтиёри ӯст. Пулот намехост, ки гуфтугӯи ӯро бо Турахонов ягон кас бинад. дар зери дарахти садаи қадди девори роҳ ӯро мунтазир шуд. Пулот дар он ҷо дер гоҳ интизорӣ кашид. аз Турахонов ба зудӣ дарак нашуд. таги по ҳанӯз хушк нашуда, боди сард вазида пайкари ӯро месӯзонд. Пулот ғарқи хаёлоти худ шуда буд. ҳолё дар бораи фронт фикр накунӣ ҳам мешавад, гуфта буд духтур. барои чӣ акнун сарам хаму суст шуда рафтам ман? охир мақсади ягонаи ман магар он нест, ки дар айни вақти ба сари ватанам афтудани мусибати сахт ҳамаи қувват, ғайрат, ҳарорати қалби ҷавонамро барои модар ватан сарф кунам. Анвар ба ӯ маслиҳат дод, ки ба сохтмони Ғалабагез равам. дар бораи ин сохтмон вай чунон хуб гап зад, гӯё шеър мехонда бошад. ҳар як ҷумлаи муроҷиатномае, ки вай хонд, ба қалби одам чун оташ ҳарорат мебахшид. сохтмон албатта фронти ҳақиқӣ набошад ҳам, лекин ин ҳам кори душвор, кори бениҳоят зарур ва бошарафона аст. бинобар ин гӯшу ҳуши тамоми республика ба ин сохтмон банд аст. агар вай дар ҳамин сохтмон мемонда бошад, кори бағоят вазнин ва бағоят заруриро ба ҷо оварад, ки аз сахтии он устухонҳояш зири хостзанон ба дард оянд. чунон кори вазнин бошад, ки аз он оби чашмонаш барояд, дандонҳояш ба ҳам совиш хӯранд ва сохтмон рафта бо чунон матонат кор кунад, ки ҳама ба ӯ қоил монад. ин вазифаи муқаддас ва ҳам садои дили ӯ буд. дар ҳамин ҷо ба нохост вай баҳорро ба хотир овард. акнун онҳо аз ҳамдигар дур шуда мераванд. ҳозир замон замони фурқату ҳиҷрон аст. ба фронт наравад ҳам ба ҳар ҳол аз қишлоқ меравад. аз ростӣ ҳозир барои инсони ҳақиқӣ даври дар хона нишастан нест. баъзе касон хонаҳо ва қишлоқҳои аз зодгоҳи худаш, аз ҳавлию ҷойи барояш азиз дуродурро аз оташи ҷанг муҳофизат мекунанд. дигарон бошанд дар сохтмони нав барои хонаҳо ва қишлоқҳо бурда расонидани нури ҳаёти хушбахтона мубориза мебаранд. дар ин ҷо ба гӯши вай шарфаи оҳистаи пои касе омад. Пулот ба он тараф тоб хӯрд. зани Турахонов Зебӣ нукнуки по оҳиста қадам монда, чун муши аз гурба тарсхӯрда дар паси дар ғоиб шуд. ин зан аз куҷо меомада бошад? ҳа, дар воқеъ
вақте баромад аз клуб, ӯро дар дами дар дида буд. вай чӣ тавр ба клуб рафтааст? зеби ҳамин қадар сол дар бахмалқишлоқ зиста, худро ягон бор дар байни одамон нишон намедод. онҳо ҳамсоя, лекин Пулот ҳеҷ гоҳ садои ӯро нашунидааст. Турахонов зани ба худаш муносиб ёфта будааст. ӯро аз куҷо ёфта бошад? фикр мекард Пулот. Пулот ба дарахти сада наздик омад. баҳор ба Зеби ҳаргиз монанд не аз дил гузаронид. вай аз ҳеҷ кас наметарсад. ба олам бо чашмони худаш, бо чашмони калон ва тезбинаш менигарад. чашмони ҳамеша барқангез, баъзан шарораҳои ғазаб ва баъзан ҳисси меҳрангез ва баъзан хурсандӣ мепошанд. дар чашмони сиёҳаш нури хоси худаш фурӯзон аст. мӯйҳояш низ сиёҳи сиёҳанд, гӯё медурахшанд. эҳтимол ҳамчун абрешим маҳину мулоим бошанд. вай то ҳоло ба мӯйҳои духтар даст нарасонидааст. ҳозир дар хаёлаш ба зулфи сумбули тобдори ӯ рамида даст расонду гӯё гуноҳи афвнопазире карда бошад. аз ин ҳисси ниҳонӣ тарс хӯрд. чеҳрааш сурх шуда, дилаш тез-тез ба тапидан даромад. бо вай чӣ ҳолат рӯй медиҳад? худаш намефаҳмид. вай бо Баҳор дӯстӣ дорад. барои чӣ акнун дар вай ҳаваси ба мӯйҳои духтар даст расонидан пайдо шуд? барои чӣ сурати Баҳор ҳозир дар пеши чашми вай нишастаасту дур намеравад? вай кӯшиш мекард, ки дар бораи ҳамаи ин хаёл накунад. ҳоло на он вақтест, чунон ки дар баҳорон ҳамроҳи Баҳор лола чида буд. дар он ҷое ки садои ҷанг баланд аст, оҳани тафсон гулҳоро сӯхта нобуд месозад. вақте ки ҷанг хотима меёбад, мамлакат ба макони гулҳои шукуфону сулҳу сафо табдил меёбад. ана он рӯз аз дасти Баҳор гирифта, ӯро гулчинӣ мебарад ва гулдастаи зеботарине чида ба вай тӯҳфа мекунад. оре, ана ҳамон вақт. ҳозир не. ҳозир вақти кор, вақти мубориза аст. фашистонро мағлуб кардан зарур. чунон ки нависандаи рус Николай Островский гуфтааст: одам дар дунё як бор ҳаёт ба сар мебарад. онро чунон бояд гузаронд, ки ҳаёти ту бо ҳаёти ватан пайваста ва ба зебо гардонидани он арзанда бошад. мо михлабҳои гирои ваҳшонияти ҷангро зада мешиканем. дар назди ирода, зуру қатъияти то охирин қатраи хун, то нафаси вопасин барои кори халқ ҷангидани мо, тӯфонҳо ва раъдҳо ақибнишинӣ мекунанд. торикистон ва марг, ҷудоӣ ва касолат дафн мешаванд. буваҷон, Баҳор, дар сохтмон ман ҳамавақт бо ёду хотири шумо зиндагӣ мекунам. ба ҷои шумо ҳама кор мекунам. маро бубахшед, буваҷон. бо шумо маслиҳат накардам, аммо чашмам мерасад, ки шумо қарори маро қувват медиҳед. шумо азизу меҳрубони ман, ягонаи ман ҳастед. медонам ва нағз медонам. фикр мекард Пулот. дар ин ҳол Турахонов бо суръат меомад. садои пои ӯ хаёли Пулотро парешон сохт. ҳамин ки Турахонов ба дари ҳавлияш наздик шуд, Пулот ҳамон дам ба ӯ рӯ овард. Акрамхонако, гуфт Пулот. Турахонов бо намуди нохушнудона боз истод. ҳамсоя, чӣ мехоҳӣ? ман ба шумо гап доштам, гуфт Пулот. Турахонов диққат дода пурсид. чӣ гап дорӣ? аз шумо илтимос мекунам, ки Турахонов ин ҷавони наврасро писанд намекард. аммо вай писари собиқ котиби комитети раёни партиявӣ аст. барои чӣ бо ӯ дар як ҷо нишаста гуфтугӯ накунад? ва дар ин вақт гапи ӯро бурида, биё ба хона медароем. дар кӯча гап зада истодан хуб не. Турахонов
ба ҳавлӣ даромада, ӯро ба хонаи худаш таклиф кард, ки он барои ӯ кабинети корӣ ҳам буд. вай ба кабинеташ рост аз ҳавлӣ медаромад. аҳли хонавода дар он ҷо кам мешуданд. пулот ба таҷҳизоти оддиёнаи хона, ба мизи корӣ, стулҳо ва ба аппарати калони телефоне, ки дар девор овезон буд, як назар афконду рост истодан гирифт. кани шин ҷура, гуфт ӯ ба Пулот стулро нишон дода. хуш, чӣ гуна илтимос дорӣ? ба туфайли ҳурмате, ки нисбат ба падарат дорам, тайёрам илтимосатро ба ҷо орам. Пулот аз чӣ гап сар карданашро надониста, лаҳзае дудила шуду баъд оҳиста гуфт: ман мехоҳам, ки ихтиёран ғалабагез равам. охир дар он ҷо одам зарур. Турахонов пушти худро ба такяи стул партофта, абрувонашро боло кашид ва бо ҳайрат пурсид: ту андак саросима нашуда фаҳмон, охир ба армия рафтанӣ набудӣ? ба армия нагирифтанд, сар хам карда ҷавоб дод Пулот. ҳа, ҳамин тавр бигӯ, ман намедонистам. барои чӣ гардониданд? Турахонов якбора хандиду пас бо истеҳзо пурсид: пояд мелангад ё ба висор дорӣ? Пулот сарашро хам кард. гуфтанд, ки ман касали сил доштаам. Эҳа, ҳамин тавр гӯ, ҷавоб дод Турахонов. чунин хабари бемории Пулот барои Турахонов воқеаи ногаҳоние буд. Пулот ба Турахонов халал мерасонд, ки ба нияти ниҳониаш расад, яъне ки баҳорро ба даст дарорад. Турахонов зиллатоворона будани ин ҳиссиёташро пай мебурда бошад ҳам, ба ҳар ҳол вақте ки ба армия даъват шудани Пулотро фаҳмид, шодии кинаҷӯёнаашро боздошта наметавонист. маълум мешавад, ки вай пешакӣ беасос хурсандӣ карда будааст. эҳе, ту бача аз афти кор дар ақиби баҳор кашола шуда ба сохтмон ҳам рафтанӣ ҳастӣ. не, акнун бачае, ки ҳанӯз аз даҳонаш бӯи шир меояд, дар он ҷо ҳам ба оши ман паша шуда мегаштааст. ин хаёли хом. акнун ту чунон ки гӯшатро дида наметавонӣ, баҳорро ҳам намебинӣ. Турахонов ҳамаи ин нақшаҳои худро дар хаёл дар сараш чарх мегардонид. вай бо чунон садое, ки гӯё ба Пулот раҳмаш меомада бошад, пурсид: сил мегӯӣ? бо ин гуна касали вазнин дар сохтмон чӣ кор мекунӣ? саломатиятро нигоҳ дор, ҷура. зиндагӣ ба одам як бор дода мешавад. одам дигарбора ба дунё намеояд. саломатиятро фикр кун. аз ҷиҳати саломатии ман ташвиш накашед. духтур фармуд, ки ҳамавақт дар ҳавои тоза бошам, ҷавоб дод Пулот. ҳой, ту беодобӣ накун, ҳа? шахсан ман аз чӣ ташвиш кашам ё накашам, инро нағз медонам. шарт аст, ки ман ҳамчун роҳбар ба одамҳо ғамхорӣ кунам. сохтмон ин санатория не. дар ин гуна сохтмон аз касали сил чӣ фоида? ман охир меҳнат мекунам. ман бояд равам, мегуфт Пулот. ҷура, албатта ҳар яки мо пеш аз ҳама бояд дар бораи манфиати кор фикр кунем. агар ту шахсан аз ман пурсӣ, ман ба фронт рафтанро мехоҳам. аммо партия ба ман фармон дод, ки дар ақибгоҳ истода кор кунам. ман чӣ ҳам мегуфтам? маълум мешавад, ки ман дар ин ҷо зиёдтар дар кор ҳастам. баъзан вазъият аз мо дида зуртар мебарояд ва он итоат мекунӣ, мегуфт Турахонов. Пулот дандон ба дандон монда менишаст ва ба назараш чунон менамуд, ки лунҷаш варамидаасту чизеро мехоҳад. Турахонов ҳозир ҳар чӣ гуфта бошад, ҳамаи инро дирӯз Анвар гуфта буд. масалан, партия кадрҳои худро дониста ҳар кадомеро ба ҷои худ мемонад. ҳама дар ҷои ба иродаи партия муайян шуда кор мекарданд. аммо гап дар ин, ки
анвар кайҳо дар ҷанг иштирок карда омадааст ва ба самимияти суханони ӯ Пулот пурра бовар мекунад. аз суханони Турахонов бошад, дурӯягии ӯ равшан аён мешуд. анвар мегӯяд, ҳамин тавр лозим будааст. Турахонов бошад, мегӯяд, ки ман дар ин ҷо бештар дар кор будаам. нахот ки вай нодири замон бошад. дар ин кор падараш аз Турахонов дида даҳҳо маротиба зиёдтар фоида оварда метавонист. бо вуҷуди ин вай ба фронт рафт кӯ? охир вай ба фронт рафтан иҷозат гирифта тавонист кӯ? фикр мекард Пулот. Пулот, эй Пулот, барои чӣ Турахонов ба ту ин қадар намефорад? шояд ту ба ӯ ғараз дошта бошӣ. охир кӣ будани ӯро он қадар ҳам намедонӣ кӯ? ту аз боиси рашк бурданат ба баҳор ӯро бад мебинӣ. ба вай бо ғазаб гап мезанӣ. агар модарат ин гапҳоро шунавад дар бораи ин одам, ба ин дараҷаи кӯдакона қатъӣ фикр ронданатро ҳаргиз намеписандид. эҳтимол ин зиракии ҷавонӣ аз покӣ ва самимият ба ғояҳои олии мамлакати худ аз садоқати бепоён доштан бошад. аз ин мақоми баланди покизагӣ эҳтимол ҳар гуна сохтакорӣ ва муғамгирӣ бар аъло намоён мешудагист. туро ҷавони нағз, агарчи рафторат ба Турахонов ғаразнок бошад ҳам, ман аз ду сар дӯст медорам. сурату сириштат чӣ гунае ки ҳам бошад, писари азиз, бо ҳамин ҷиҳатҳоят ман туро дӯст медорам. ту тағйир хоҳӣ ёфт. ҳиссиёти ту камолот меёбад. баъзан аз ҳад гузаронӣ ҳам ту ба дил наздик ҳастӣ ва мефорӣ, зеро ки ин аз хубии сириштат бармеояд ва ана дар ҳамин асос хулқу сирати ту обутоб меёбад. гапатон нодуруст, рафиқ Турахонов, қатъиян зид баромада гуфт Пулот. мо одамони советӣ ба ҳар гуна дард ва сахтӣ гардан фаровардан намегирем. ман бемориро он чӣ гунае ки бошад аз худ дафт мекунам. асабҳои Турахонов ба ҷӯш омаданд. аз ғояти ҷаҳл рӯяш сурх шуд. худро дошта натавониста аз хашм мизро бо ангуштонаш нақоразанон фарёд кард. ҷура, ту калла гуфта кадуро бардошта гаштаӣ кӯ? ин аз афтат маълум. ту фикр карда гап мезанӣ ё не? то вақте ки аз касал шифо ёбӣ, касалат ба дигарон мегузарад. духтур гуфт ки ман дар ҳама ҷо кор карда метавонам, фақат ин ки эҳтиёт шавам, гуфт Пулот. ба саломатии одамон духтури ту не, шахсан ман ҷавоб медиҳам. ки ба калаи ту ин фикрро ҷо кард, ки бо ин касали сил ба сохтмон равӣ? ин маслиҳатро ба ман Анвар дод. бо кадом роҳе ки бошад ман меравам. ба комитети комсомолии раён меравам, қатъиян мегуфт Пулот. беҳуда вақт нагузарон, ҳоҷати рафтан ҳам не, гуфт Турахонов аз шасташ фаромада. анвар дар идорааш будагист. ҳозир ба вай телефон мекунам. Турахонов ба телефон наздик шуда, гӯшаки онро бо ҷаҳл тоб дод ва овози Анварро шунида, ба гилаю кудурат гузашт. ту ҷура чӣ кор кардӣ, инро медонӣ? мегуфт ба Анвар. канӣ ба одамон меҳрубонӣ ва ғамхории ту. бача сахт касал асту, ту бошӣ маслиҳат додаӣ, ки ба сохтмон рафта кор кунад. кӣ мегӯӣ? кӣ мешуд? Пулот Содиқов дия? ҳа, худи вай. охир вай сил дорад. аз вай метарсам, ба дигарон мегузаронад гуфта метарсам. ман ба ту мегӯям, сирояткунанда аст, фаҳмидӣ? барои вай дар колхоз ҳам кор ёфт мешавад. дар кӯча бекор намемонад. чӣ мегӯӣ? майлаш, то дидана. хайр ҷура, саломат бошед. вай гӯшакро ба ҷояш гузошту ба Пулот рӯ овард. шунидӣ акнун? ошно, ба хонаат равон шав. боз якравӣ карданӣ шавӣ, дар бораи ҷанҷол карданат ба падарат хат менависам. Пулот
ба Турахонов бо хашму ғазаб нигоҳ кард. вай чӣ ҳақ дорад ки бо номи падарам маро тарсонад? аммо дигар бо Турахонов кашмакаш карда нишастан тобу тавонаш намонда буд. рафтори хиёнаткоронаи Анвар ҳавсалаи ӯро пир кард. дар дилаш оташин мешуд. нахуд худаш ба сохтмон рафтан маслиҳат дода, боз дар назди Турахонов ақибнишинӣ кунад. боз вай дӯст будааст. Пулот дигар як даҳон сухан нагуфта аз он хона берун рафт. Турахонов китфонашро рост карда ҳамёза кашид ва қаноатмандона хандид. ҳамин ки ба ҳавлӣ баромад, дару ба рӯяш Зебӣ пайдо шуд. Зебӣ баробари рафтани Пулот гӯё ки анҷоми суҳбати онҳоро поида нишаста бошад, бе ҳеҷ боке назди шавҳараш даромад. Акрамхонако, маро ҳамроҳи худ гирифта баред, гуфт ӯ. Чӣ мегӯӣ? Турахонов бо заҳрхан мат кашида пурсид. ба клуб рафта будам. Ҳама гапро шунидам. Ҳама меравад. дар хона аз бекорӣ дилу ҷигарам хун шуда мемурам. Турахонов аз дасти вай маҳкам дошт. Зебӣ аз сахт дард кардани дасташ фарёд кашид, аммо аз рӯи шавҳараш чашм наканда истод. бо ин нигоҳаш вай аз ӯ шафқат мехост ва бо ҷону ҷаҳдаш исьён мекард. ҳоло гап ҳамин? таҳдидомез гуфт Турахонов. худсарӣ мекунӣ? аз набудани падар ва модар истифода бурда ту ба клуб рафтиа? ҳусну ҷамоладро ба халқ нишон доданӣ шудӣ? маро ҳам ба сохтмон гирифта баред. такрор ба такрор мегуфт Зебӣ. бо ҳамин дастонам замин мекобам. сангҳои вазнинро мебардорам. ҳар коре ки фармоед ҳамашро мекунам. маро баред. ҳамроҳ бурданатон дар кор. шумо коммунист ҳастед. ту бар ин нотавонро барои занг карда гирифтанам дар назди партия гунаҳкорам. акнун фаҳмида истодаам ки ба калаат чӣ меояд. танҳо рафтанам метарсӣ. гумон мекунӣ ки ман занакабоз ҳастам? боз рашк мекунӣ? Турахонов сирри ин ҷанҷолро аз рашки Зебӣ тахмин карда буд. суханони ӯ ҳисси қаҳру ғазаб не, балки оҳанги тамасхур ва кинояи сахт доштанд. Зебӣ саросима шуд. шавҳараш намефаҳмид ва фаҳмидан ҳам намехост ки вай дигар тобу тоқати дар хона бандиш шуда монданро надошт. вай мисли мурғи қафас ба ҳавои кушод баромадан, одамҳоро дидан, меҳнат кардан мехост. дили вай барои дидани рӯзи равшан, барои нуру сафо метапид. акрамхонако, барои чӣ ин тавр мегӯед? гуфт ӯ чашмони азобу уқубатдида ва азияткашидаашро ба шавҳараш духта. барои чӣ шумо маро? ман? дар чашмонаш донаҳои ашк ҳалқа мезаданд ва дигар сухане намеёфт ки гап занад. Турахонов ӯро бо ҳазор тела доду ба тарафи дари кӯча равон шуд. баъд ба қафояш тоб хӯрда бо як нав сардӣ гуфт. ман ба раён меравам. дер бармегардам. либосҳоямро ғундошта тайёр карда мон. ту дар сохтмон чӣ кор мекунӣ? бе туам ташвишам ба худам кифоя мекунад. барои ман бори зиёдатӣ лозим нест. бонуи хона шуда мемонӣ. баргашта омада худам тафтиш карда мебинам ки хонаро чӣ хел идора мекунӣ. зани кӣ буданатро фаромӯш накун. ту зани деҳқони хокпош нестӣ. вай ба тарафи дар қадам монда, аз пасаш овози гирьяи Зебиро шуниду дарро сахт пӯшида рафт.